навора эмонум бисёриҳо мегӯянд ки мардумро бигӯем ки беаҳамиятӣ накунанд, барвақттар биёям. Дидаистем ки чӣ гуна мардумро манъ кардагиам, баъзеҳош як каме дер мекунанд, айрез мемонанд. Нафарҳои беҳуҷҷатам, печатҳои қалбакӣ доштагинам ва ном фамилия алиш кардагиёрам. имрӯз гап мезанам дар бораи нархҳои билети ҳавопаймо моҳи декабр ва январ аз Москва то шаҳрҳои Тоҷикистон ё ки аз Тоҷикистон ба Москвара. Масалан, шумо рӯзи отпечатка месупорем, мерем ба ватан, ай Тоҷикистон омаданда, ном фамилиятонро агар алиш кунед, дафъа мебарояд бигем. Чили бугум. Вам не сложно, нам приятно, достойный азиз, и на Беларуси гуфтум. Вот. Лайкора обязательно бумоня. Ибо макар накнум, бо отпуска барам. Нафарҳое ки меоянд, хай ҳамагон медонед ки манъ мекунам, пурсупос мекунам, нафарҳои мегардондагирам ҳастанд. Вале баъд ӯе ки бигем нафарҳое ки ай Россия рафтаниям изи ангушт гирифтаистиянд, дар видеои гузаштам мардум як каме дар ташвиш ғалтид ки дар комментарияш фақат Салом, достойный азиз, салом тамошобинои канали Акай Абдулло. Бо маем Сабрина, касоне ки мара нашнохтай, чанд кашид набудум, хай отпуска, кори боро кати гир, зиндаги кати гир. Инам хали умедворам ки ҳама шумо хуб ҳастен, сеҳату саломат ҳастен. Агар ай ма пурсен, ман хай созам, назам, ай отпуска биромадам, дигар видеоро катор мемонам. Вот. Имрӯз ма барои чӣ омадам навордам? Барои ки катитон камтар гап занам, ҳам суҳбат кунам, дар бораи нархҳои билети ҳавопаймо гап занам. Инам хали ози рости гап дарав мегум ки сразу заранее лучше билетора заранее заказ кунем, да, пешакӣ. Пешакӣ агар заказ кунем, арзонтарай. Агар заказ кунем 3 рӯз пеш ё ки 1 ҳафта пеш, уже всё равно нархҳо қиматан, да, нархҳо баланд мешаванд. Вот. Ози как это сказать, положением хали у кого хуб нестай, вот, билетово пасты баланд мешаванд, хай, иншалло ҳамаш хуб мешавали, вот. Ай мо заказ кунем обязательно билетора, мош мора соку саломат, ки ҷоятон буфора, мерасонем, обратно бо равон мекунем. Инам хали. Короче, имрӯз гап мезанам дар бораи нархҳои билети ҳавопаймо моҳи декабр ва январ аз Москва то шаҳрҳои Тоҷикистона ё ки аз Тоҷикистон ба Москвара. Вот. Саркадя. Москва Душанбе аз 38 то 46 000 рублей, Душанбе Москва аз 16 то 23 000 рублей. Моҳи январ Москва Душанбе аз 22 то 41 000 рублей, Душанбе Москва боша аз 19 500 то 29 000 рублей. Моҳи декабр Москва Кулоб аз 34 то 45 000 рублей, Кулоб Москва аз 14 то 16 000 рублей. Моҳи январ Москва Кулоб аз 21 то 41 000 рублей, Кулоб Москва аз 16 то 25 000 рублей. Моҳи декабр Москва Худжанд аз 28 то 42 000 рублей, Худжанд Москва аз 18 то 20 000 рублей. Моҳи январ Москва Худжанд аз 22 то 32 000 рублей, Худжанд Москва аз 18 то 30 000 рублей. Моҳи декабр Москва Бохтар аз 40 то 46 000 рублей, Бохтар Москва аз 14 то 15 000 рублей. А моҳи январ боша Москва Бохтар аз 21 то 36 000 рублей, а Бохтар Москва аз 16 то 26 000 рублей. Инам хали достойни азиз, нархози ина мехеланд. Вот, чӣ бугум дига? Агар шаҳри шуморо нагуфтем, марҳамат, дар рақамҳои болои экран лучше занг занед, ё ки ягон савол дошта бошен, саволотона изол накашен, пурсен. Вот, мо шумода подробно мефаҳмонем, Акай Абдулло подробно ба шумора мерасона, ҳамара мефаҳмонам. Инам хали достойни азиз, аз авиакассаи мо заказ кунен бо варинок авиакассаи мо. Вот, достойни азиз, хай ки аэропорт рафтен, хушру уверенно бирен, шокойто запушен, ам хали налегке уже хытона роҳат кунен, да, дар Тоҷикистон агар рафтани бошен. Инам хали достойни азиз. Короче, бо мо бошен. Лайкора обязательно бумонен, лайкора фромош накунен, лайко бесплатниян, да. Ай шумо чили бугум. Вам не сложно, нам приятно, достойный азиз, и на Беларуси гуфтум. Вот. Лайкора обязательно бумонен. Ибо макар накнум, бо отпуска барам. Инам хали достойный азиз. Короче, мархамат, заказ кунем. Бо мо бошен. Обязательно бо подписаться бикунем. Ҳама наворои моро тамошо кунем. Хайр, бо мо бошен. салому алайкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ба ҳама мардуми тоҷик, ҳар як нафаре ки
ҳама вақт наворҳои моро тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед ва боварӣ доред. Хубе иншааллоҳ ҳар яки шумо чӣ гунае ки медонед 1 декабр дар аэропортҳои Домодед ва Внук ва Жуковский, Шермет ва ҳамчунин границаи Маштако нафарҳое ки ба Тоҷикистон мераванд ёки нафарҳое ки аз Тоҷикистон меоянд дар аэропорт дар пограничный контрол изи ангушт ва аксбардорӣ кардастанд, яъне отпечатка ва сурат гирифтастанд ки нафарҳое ки меоянд хай ҳамагон медонед ки ман мекунам пурсупос мекунам, нафарҳои мегардондагирам ҳастанд. вале баъди ӯе ки бигем нафарҳое ки аз Россия рафтаниам изи ангушт гирифтастанд, дар видеои гузаштам мардум як каме дар ташвиш ғалтид ки дар комментарияш фақат бародар Абдуллоҳ мо мигратсиони карта надорем, мо регистратсия надорем, мо патент надорем, ҳуҷҷат надорем бигем, ёки печатҳои қалбакӣ доранд, ёки номшон алиш кардагианд ки рафтанда мода камбудӣ мешавад, метавонанд ки аз ҳамин сабаб гардонанд, ёки метавонанд ки аз пограничный контрол спецприём баранд, баъдан рӯй кунанд, ҳамин чиё камбудӣ шида метавонад гуфта пурсон шиданд. ва дар ин видео дар ҳамин масъала пурсон мешавем ки баъди ӯе ки бигем аз 1 декабр нафарҳое ки рафтанд, чандин нафарҳо дар худмон билет гирифтем ки ҳуҷҷатам надоштанд, печатҳои қалбакирам доштанд, ном фамилияшон алиш карда омадаги буданд. қатъишон ҳамсӯҳбат шудем ки мақсад гузаштем, пограничный контролро гузаштем, моро хабаррасон кунед, то ки ба мардум расонем. хоб аз 1 декабр нафарҳоеро ки ҳуҷҷат доштагӣ нестанд, нафарҳоеро ки печати қалбакӣ доштагианд ёки ном фамилияшонро алиш кардагианд, аз Россия рафтан ягон камбудӣ шидагӣ нестай. фақат камбудӣ дар чиай? Навора мемонам, бисёриҳо мегӯянд ки мардумро бигӯед ки беаҳамиятӣ накунанд, барвақттар биям. Дидаистем ки чӣ гуна мардумро манъ кардагианд, баъзеҳош як каме дер мекунанд, аз рейс мемонанд. аз нафарҳои беҳуҷҷатам, печатҳои қалбакӣ доштагирам ва ном фамилия алиш кардагиёрам бе ягон камбудӣ рафтастанд. ва як бор ман шуморо оддӣ карда фаҳмонам ки изи ангушт ва аксбардорӣ кардастанд. чӣ хел бигем, ина шумо дар телефонтон ягон папка мекушоед ёки дар компютер як папка мекушоед, ҳар як нафарда ҳамин гуна папка мекушоянд ки мақсад барои гузашта райдан нагирифтастанд, барои оянда. масалан шумо ози отпечатка месупоред, мерем ба ватан, аз Тоҷикистон омаданда ном фамилиятонро агар алиш кунед дафъа мебарояд бигем. ҳамин қадар. хоб умедворем ки фаҳмонда тонистагем. Бо ягон саволҳое бошад ки дар навор нагуфта бошем, дар комментария нависед, ҳаракат мекунем ки маълумот расонем. боқӣ паноҳи Аллоҳ бошен ҳаматон.